дар давраи таътили тобистонаи хонандагон роҳбарони таълимгоҳҳо ва масъулини бахши хоҷагидории муассисаҳои таълимӣ серкору серташвиш буданд. яъне ин давраро пурсамар истифода карда ба таъмири пурра ва ҷории мактабҳо машғул шуданд, зеро бо оғози соли таҳсил барои насли наврас шароити созгори донишомӯзӣ зарур аст. аҳли эҷоди барномаи фикри шумо низ тасмим гирифтанд ки барномаи навбатиро вобаста ба ин масоил омодаву пешниҳод намоянд. боиси қайд аст ки муассисаҳои таълимӣ вобаста ба имконият ва шароит таъмири пурра, ҷорӣ ва азнавсозӣ мешаванд. дар назар аст ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат 1000 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба истифода дода шавад. соли 2022 дар кишвар 302 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ навсозӣ мешаванд. дар 6 моҳи соли равон 30 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба истифода дода шуданд. дар шаҳри душанбе таълимгоҳҳо ба оғози соли таҳсили 2022-2023 марҳила ба марҳила омодагӣ мебинанд. бино ба иттилои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон то 1 сентябри соли равон дар пойтахт 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба истифода дода мешаванд. яке аз онҳо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 мебошад ки корҳои сохтмонӣ пурра ба анҷом расонида шуд. бинои таълимгоҳ бо тарҳи муосир ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта шуда барои донишомӯзӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар муассисаи мазкур аз моҳи августи соли 2021 шурӯъ гардидааст. муассиса бо фармоиши муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе бунёд гардидааст. бинои муассиса аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда барои 350 хонанда дар якбаст пешбинӣ гардидааст. сохтмони иншооти мазкурро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди толеъ ба ӯҳда дошта сохтмончиён мекӯшанд ки дар вақти муайян шуда корҳои созандагиро ба таври хушсифат ба анҷом расонанд. муассисаи мазкур дорои толори маҷлисгоҳ барои 182 нафар, ошхона барои 120 нафар, толори варзишӣ барои гузарондани мусобиқаҳои варзишӣ, 3 синфхона барои технологияи меҳнат, 2 синфхона барои технологияи иттилоотӣ, инчунин кабинетҳои фаннӣ ба монанди биология, химия, физика ва 2 адад озмоишгоҳ, синфхонаи санъати тасвирӣ ва география муҷаҳҳаз бо дастгоҳу воситаҳои хониш буда барои донишомӯзии насли наврас хеле шароиту имкониятҳои мувофиқ фароҳам оварда шудааст. мо омӯзгорони ин муассиса кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагони худро дар рӯҳияи ватанпарастӣ, зебошиносӣ, хештаншиносӣ тарбия намоем. мо омӯзгорони ин муассиса аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаккур мегӯем ки ба мо омӯзгорон ва хонандагон чунин шароити зебо фароҳам оварданд ва мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагонро дар рӯҳияи ватанпарастӣ, хештаншиносӣ ва зебоипарастӣ тарбия намоем.
сол ба сол ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои таълиму тарбияи кӯдакону наврасон шароити мусоидро созмон медиҳад, то ин ки ин қишри ҷомеа тамоми донишҳои муосирро аз худ намуда чун ояндасозони давлату миллат ба камол расанд ва дар пешрафту гулгулушкуфои тоҷикистон саҳми арзанда гузоранд. таълимгоҳи рақами 4-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар оғози соли нави таҳсил мавриди истифодабарӣ қарор мегирад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97-уми ноҳияи Синои пойтахт соли 2013 қомат рост намудасту то ҳанӯз хуштару зебо ва замонавӣ аст. масъулини муассиса ҳамасола кӯшиш мекунанд ки мактабро таъмири ҷорӣ кунанд. имсол низ синфхонаву роҳраф гирду атрофи мактаб рангу бор карда шуда дубора ба соли таҳсил омода карда шуд. ба иттилои масъулини таълимгоҳ, хонандагон дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. аҳли омӯзгорон кӯшиш намуда истоданд барои хонандагон синфхонаҳоро тозаву озода, барҳаво, муҷаҳҳаз бо шиёру овезаҳои дарсӣ таъмин намоянд. дар марҳилаи дуюми таъминкунии муассисаҳо бо барномаи дониш, ин муассиса низ ба ин барнома пайваст гардид. акнун сар аз оғози соли таҳсили 2022-2023 дараҷаи дониши хонанда ба таври баҳогузорӣ тариқи SMS паёмак ба волидайн расонида мешавад. 16 синфхонаи таълимгоҳ рангу бор карда шуд. мизу курсӣ дубора аз назари таъмиргар гузаронида шудааст. дар ҳоли ҳозир кор, яъне рангуборкунӣ ва тамизкорӣ дар роҳравҳо мондааст. таъмиргарон бо бахши хоҷагидории муассиса талош доранд то вақти пешбинишуда кори ба зиммаашон гузоштаро ба анҷом расонанд. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ раванди корҳои таъмир ва омода намудани муассисаҳо ба соли нави таҳсил ба роҳ монда шудааст. ин навбат чунин самти фаъолияти корӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба номи профессор Оиф Абдулҳақ Мансурович рафта истодааст. ёдовар мешавем ки бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ва инчунин роҳбари ғамхори муассиса тамоми синфхонаҳо, роҳравҳо, утоқҳои корӣ ва инчунин дигар ҷойҳое ки ба таъмир ниёз доштанд рангубор намуда истодаем ва дар рӯзҳои наздик ба итмом мерасонем. метавон гуфт ки кор дар дохили бино ба анҷом расида истодааст ва нақша дорем ки корро дар беруни муассиса оғоз намуда зудтар ба анҷом расонем. дар давраи таътил дар муассиса кор дар самтҳои алоҳида китобдориву китобтаъминкунӣ, қабули кӯдакон ба синфи якум, таъмиру азнавсозӣ ва рангуборкунӣ сурат гирифт. иттилоъ дода шуд ки дар роҳравҳои сеошёнаи таълимгоҳ имсол рангҳои нисбатан равшан интихоб гардида ба деворҳо молида шуд, чунки табиати насли наврас тозаву озодагӣ ва равшаниву зебоиро талаб мекунад. ҳамзамон дар ин давра хати барқу об низ дар таълимгоҳ дубора мавриди назар қарор гирифтааст, то дар раванди таълим мушкилӣ пеш наояд. бо анҷоми чанд кори боқимондаи ҷузъӣ, муассиса корҳои таъмириро ба анҷом расонида ба қабули хонанда омода мешавад.
дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 шаҳри Душанбе ки асосан ба таъмири пурра ниёз дорад, вобаста ба имконият имсол таъмири ҷорӣ сурат гирифтааст. Толори фарҳанги фароғати муассиса пурра таъмир карда шудааст ва имсол тарҳи зебо дорад. фарш, девор, мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоти толор пурра иваз карда шудааст. Дар ин кор саҳми соҳибкорон ва кумитаи падару модарон назаррас аст, мегӯяд директори таълимгоҳ. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 барои соли таҳсили 2022-2023 ҳаматарафа омодагӣ дида истодааст, чунки хонандагонро бояд дар ин соли таҳсил мо бо чеҳраи кушода, бо таъмири нав синфхонаҳо аз таъмир бароварда бояд пешвоз гирем, ба таҳсил фаро гирем. Бинобар ҳамин ҳоло дар муассиса як қатор корҳо рафта истодаанд. Масалан, толори фарҳангӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. Тамоми 50 синфхонае ки дар муассиса вуҷуд дорад, ҳамаи онҳо аз таъмир бароварда шуда барои қабули хонандагон омода ҳастанд ва ҳоло дар роҳравҳои муассиса таъмир рафта истодаанд. рангу бор карда ба охир расондем. ҳоло бошад қисми охири кор мондааст ки рафта истодааст. роҳраву синфхонаҳои таълимгоҳ низ аз таъмир бароварда шудааст. рангу бор, ҷобаҷогузории мизу курсӣ, тоза намудани дохили синфхонаҳо анҷом ёфтааст. боиси таъкид аст ки тирезаҳо шишабандӣ гардиданду корҳои бехатарӣ аз сӯхтор анҷом дода шуданд. масъулини мактаб талош доранд ки вобаста ба имконият ва аз ҳисоби маблағҳои мавҷуда толори варзишии муассисаро ки барои хонанда муҳим аст таъмири ҷорӣ кунанд. дар навбати аввал рангу бори толор сурат гирифта истодааст. бо анҷоми он таъмири фарш ва дубора рангу бор намудани он ба ороишоти махсуси варзишӣ ба роҳ монда мешавад. дар самти муайянкунии хонандагон дар синфҳо ҷадвали дарсӣ, таъмини хонанда бо либос ва дигар корҳои таълимиву тарбиявӣ муассиса мушкилӣ надораду омӯзгорон пайи иҷрои корҳоянд. боиси таъкид аст ки барномаи омода намуда бо даст додани имкон аз раванди чанд таъмиру аз навсозии муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда шуд. бо чунин тарз дар ҳамаи таълимгоҳҳои ҳудуди кишвар корҳо бо маром идома доранд, то бо оғози соли хониш насли наврас дар фазои тантанавӣ ва муҳити тозаву озода ба мактаб биёянду ба донишомӯзӣ машғул шаванд.